салом алейкум, бо шумо ҳастам хухшинос Ширин Ибронова. зиёд инсонҳо ба ман савол доданд ки мо чӣ гуна ба воситаи интернет ба сафорат ё консулгарии Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе муроҷиат кунем оиди дар программаи переселенӣ шомил шудан ва дар оянда шаҳрванди Русия шудан. ба шумо ман гуфтаниям ки вақте ки шумо агар электрони почта надошта бошед, ҳатман электрони почта кушоед. Анамин саҳифаро дида истодаед, ҳамин электрони почта ба воситаи анамин майлру кушода мешавад, регистратсия мекунед ва ҳатман ба воситаи ин метавонед ба тамоми вазорату идораҳои чи Тоҷикистон, чи Русия ва дигар давлатҳо яъне ариза пешниҳод кунед, муроҷиат, шикоят ва ғайра. барои ҳамин нафарони зиёд савол доданд ки онҳо почта надоранд. бар нафароне ки савол додед, ин ба шумо дахл дорад. айни ҳол асри 21 аст, ҳама ба воситаи интернет яъне электрони почта истифода мебаранд. барои ҳамин метавонед ки ба забони русӣ амихел мактуби худро, аризаи худро ба воситаи анами электрони почтатон ба сафорат яъне консулгарии Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе ба сайти асосии онҳо даромада, дар электрони ҳамун саҳифаи асосии онҳо даромада ариза пешниҳод мекунед, менависед дархости худро, мақсади худро, онҳо ба муддати кӯтоҳ ба шумо ҷавоб медиҳанд. ҳозир асри 21 аст, ҳама ба воситаи интернет яъне ки ба воситаи электрони почта муроҷиат мекунанд. муроҷиати онҳо тезтар меравад ва ҷавоби онҳо тезтар ба хона меояд, ба дасти онҳо мерасад. барои ҳамин ба шумо гуфтаниям ки электрони почта ин ба ҳар як шахсият зарур аст, лозим аст. нафароне ҳастанд ки падару модароне ки истифода мебаранд ва хуб мешуд ки ба ҳамон фарзандони худ ҳамин кушодани электрони почтаро нишон диҳед, то ки онҳо низ соҳиби электрони почта бошанд аз синфи 5 сар карда, чунки дар оянда ҳамаи корҳои онҳо ба воситаи ҳамин электрони почта шудан мумкин. ва ғайри ин фарзандоне ҳастанд ки хуб истифода мебаранд майлруро, аммо падару модари онҳо намедонанд, чунки зиёд падару мадарҳо ба ман муроҷиат мекунанд, онҳо аз синни 35-40 боло ҳастанд, онҳо электрони почта надоранд ва муроҷиат мекунанд ки чӣ хел мо кушоем ва чӣ хел ба воситаи он муроҷиат кунем. агар фарзандони шумо донанд, ба воситаи фарзандони худ электрони почта кушоед. агар надонанд, сарфам нараванд, марҳамат ба нафароне ки медонанд муроҷиат кунед. интернет кафеҳо равед, онҳо ба шумо кӯмак мекунанд, тезтар почтаи электронӣ кушода медиҳанд ва шумо истифода мебаред. почтаи электронӣ кушоданаш осон аст. дар ҳамин канали ман дар як видео пурра нишон додам, ба забони тоҷикӣ сода карда фаҳмондам. метавонед ки ҳамонро дида истифода баред, ё ки метавонед ба ягон интернет кафе равед, ба шумо мефаҳмонанд, ёд медиҳанд, ба шумо почта кушода медиҳанд. вақте шумо почта мекушоед, метавонед бемалол аз кадом минтақаи Тоҷикистон ки бошед ба шаҳри Душанбе рафта натавонед, имконият надошта бошед, ба сафорати амон Русия, ба консулгарии Русия дар Тоҷикистон аст, ба воситаи ҳамин электрони почта бемалол аризаи худро пешниҳод кунед, дархости худро пешниҳод кунед, ки ҳастед, чӣ ҳуҷҷатҳо доред, пешниҳод кунед ва мақсади шумо ба воситаи программа переселен ба шаҳрҳои Русия омадан аст ва шаҳрвандии Русияро гирифтан аст. марҳамат, мақсадатонро пешниҳод кунед. онҳо ба шумо ҷавоб медиҳанд, ба муҳлати кӯтоҳтарин ҷавоб медиҳанд ва шумо ҳамин хел худтон дар алоқа мешавед, савол-ҷавоб кардан мегиред. яъне ки почтаи электронӣ зиёд фоида дорад. ғайри ин сарсону саргардон намешавед, соатҳо дар навбат намеистед. ва ғайри ин нафароне муроҷиат кардан ба ман саволҳо доданд ки чӣ хел мо ба воситаи электрони почта яъне ки ба мақомотҳои дахлдори Русия муроҷиат кунем. вақте шумо электрони почта надошта бошед, наметавонед муроҷиат карда. аввал электрони почта анахе кушоед, дар ҳамин майлру даромада регистратсия кунед. электрони почта ки кушодед, марҳамат, ба воситаи Яндекс ё Google дароед, дар ҳамон саҳифаи асосии ҳамон вазорат, идора, мақомот бемалол ариза пешниҳод мекунед, дархост пешниҳод мекунед ва ба шумо ҷавоб меояд, шумо истифода мебаред. саломат бошед. видеоро то охир гӯш кардед, ба дигарон фиристонед, паделитса кунед, то ки дигар нафароне ки намедонанд майлру чист, электрони почта чист, ба онҳо ҳамин видео равад, онҳо низ истифода баранд. ва чунки саволҳо бениҳоят зиёд шуданд аз тамом минтақаҳои Тоҷикистон ки мо электрони почта надорем ва чӣ хел кушоем ва чӣ хел муроҷиат кунем. муроҷиат кунед ба ҳамон интернет кафеҳо, ба шумо мефаҳмонанд. ва дар интернет инсон кишист ба фоидаи худ, яъне кореро анҷом диҳад, ин хубтар аст. яъне ба фоидаи ҳамон оила, ба фоидаи ҳамон шахсият. хоҳед ки тамоми видеоҳои ман ба шумо равад, марҳамат, дар канали ман Ширин Ибронова ҳуқуқшинос обуна шавед. аз тамоми навигариҳо ва қонунҳо бохабар мешавед. ва ҳаминро гуфтаниам ки оиди мақомотҳо, идоратҳо, вазоратҳои Русия ва Тоҷикистон дар канали ман видеоҳо ҳаст.
ва дар видеоҳо адрес суроғаҳо, телефонҳо, электрони поштаи тамоми вазорату мақомотҳоу идораҳои Тоҷикистону Русия ҳастанд. Марҳамат бинед, истифода баред. дар амони худованд бошед. класс монед, лайк монед, видео паҳн шавад, то ки боз ба дигарон равад, дигарон низ истифода баранд.